ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Салому дуруди бепони худамро ба ҳар яки шумо мерасонам. иншаалло ки ҳама қисса хубу тансият ҳастед. худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед дӯстони азиз, видеои имрӯзаи ман ин мебошад закасҳои ман аз Faberlic. чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед ман анами хел чизҳо заказ кардам. беҳад фирмаи нағз аст. ин карат заказҳом хеле зиёдтар шуд. худо ба шукр клиентам зиёд шуда истодам. рӯз то рӯз 12 кило бор заказ кардам. овардан мана доставка то даруни хона. беҳад чизош нағзай, духиёи мужской, женской, дезодорант, порошоку барои стиральни машина. беҳад ҳама чизош нағзай. ба касе агар дар кор бошад метавонед заказ кунед дӯстони азиз. баъд ана инҷо ин духиёе ки озим шумода нишон додастам. анами духиё агар касе ки гирад нархи каталог 239 рубл, ҳар як кадомаш меғалта 3 штук агар гире, агар 3 дона гире 239 рубли меғалта. баъд нархе ки ман мегирам, ман 26% скидка дорам, аз сабабе ки ман дар инҷо кор мекунам. барои ҳамин ман 26% скидка дорам. ман ба 177 рубли ҳар як донаи амино меғалта. агар ягон кас заказ кардан хоҳад, марҳамат дар комментария нависед, ҳатман ман заказ мекунам. ин заказҳои ман аз каталоги номери 11 мебошад. ин 3 дона духи як одам заказ карда, як клиент ҳавайда заказ кардам. аз скидка шудаги ягон фай заказ кунед. ягон кас ягон подарка метиҳанд. хай ёки истифода мебаранд. арзон кишидай гирифтанд. ба ин хеле духиё мужской заказ кардам. дар аввали видео буд якта лангелот ҳастай. баъд бо ина ин духи ҳастай. инаша намедонам рости гап дар бораи инаш ягон чӣ гуфтан наметавонам. лекин духи лангелот беҳад бӯи нағзай таъриф мекунанд. духи лангелоту духи восьмой элемент ҳам таъриф мекунанд ки духи нағзай. восьмой элемент уже чанд бор ман заказ мекунам, мебиёранд духи шампунша, баъд гел для бритья, после бритья. беҳад чизош нағзай. нарх ҳам бошанд, агар дар кор бошад метавонед заказ кунед дӯстони азиз. дар кадом шаҳре ки ман бошед, дар шаҳри Россия агар бошед метавонед адресатонро ба ман нависед. ман ба ҳамон адресатон то даруни хона доставка бурда мерасонад. ё ин ки хоҳед аз пункт видоч гирифтан, рафта аз пункт видоч мегирем. ман дар ҳамон адрес пункт видоч дароӣ мекунам, рафта аз пункт видоч мегиред шумо. ё ин ки через почта 3 роҳ дорад. доставка, курьерский доставка ҳастай. доставка то пункт видоч ҳастай, рафтаи пункт видоч мегиред, ё ки аз почта. чӣ хеле ки ба худатон маъқул. ба ин шампунҳое ки оз нишон додам тона, ино нархи худтон 209 рублиай. не ки оз скидка рафтестай. касе ки дута гире 145 рублиай, 49 рубли ҳам хеле меғалта. амада 107 рубли меғалта. касе ки дар кор боша ба нархи худаш 107 рубли метим рой мекунам тона. худтон пулша ба дасти курьер метиҳа. анае боша барои ванна. беҳад ҳама чизош качествение, нағзай качествошон, средствоша ман фақат истифода мебарам. аз вақте ки ман худам дар ами фирмаи Faberlic кор даромадам, фақат средствои фирмаи Faberlic истифода мебарам. барои ки результати нағз метиҳам, чӣ барои газоплита дед бошад, результаташ нағз средствоя, ё ин ки мана барои ванна туалет инам результати нағз додам, нағз беҳтарин. барои ҳамин ба шумо тавсия медиҳам ки метавонед истифода барои дӯстони азиз. ман то вақте ки дар фирмаи Faberlic кор намекардам, ягон бор заказ кардагӣ набудам барои ҳамин чизои хонада истифода бурдан. не шампунша, не ягон чизша истифода намебурдам.
аз рӯзафиёзи кор даромадам хидматкор мекунам. ҳама чизош истифода мебарам. ҳамаш маъқул, беҳад нарх, фирмаш беҳтарин фирма буда. ҳозир инаи закасое ки кардагиам, ин закасҳо ягонташ ай хидм неста. ин закасҳоро ҳамаша барои клиентҳо заказ кардагим. заказ шудагиай ман заказ кардам. дар инҷа ман заказ кардам духи лангелот, шампун, баъд дезодоранти лангелот, шампуни васмояи лимен, баъданон шампуни сиёҳ ҳозир ки нишон додам. Айва чанд цветиш ҳастай ва ё барои ҳар хел мӯ ҳастай. як хелаш барои мӯи барои краска кардагӣ, як хелаш барои перхит, якта дигаш барои сара мустаҳкам кардан, анхели хайли сара мустаҳкам кардан. ҳамаи чизош ҳастай. ина ҳозир сиёҳша нишон додам метавонад. ҳама иш хелхушай, беҳад навзай, метавонед ки заказ кунед. баъд мехостам гӯям ки занҳое ки дар хона нишастаанду мехоҳанд ки кор кунанд, аммо намедонанд ба кадом роҳ дар хона нишаста кор кунанд, метавонед тавассути интернет онлайн кор кунед. духтаро, занҳои азиз, касоне ки шавҳаротон иҷозат намедиҳад ё ин ки фарзандатон хурдай кор карда наметавонед дар ягон ҷо, агар ягонтатон хоҳиш дошта бошед ки кор кунед, марҳамат, ина ман регистратсия мекунам тона, мефаҳмонам чихе шумо да кор кардан дар кор кунед, барои худатон мешавад. як рӯзгори зиндагитонда истифода мебаред. пул ягон вақт лишнӣ намешавад. ҳама вақт дар ҳамаи оила пул дар кор аст занҳои меҳрубон. баъдан чӣ мехостам гӯям, илтимос подписчикони муҳтарам, видеои маро то охир тамошо кунед, фаромӯш накунед. касоне ки дар канали ман подписатсия кардагӣ нестанд, яъне обуна шудагӣ нестанд, ҳатман обуна шавед, лайк монед то аз видеои ояндаи ман бохабар бошед. дастгирии шумо пешравии мо. ана ин порошок ки ман ба шумо да нишон додистам, ин порошок ман ба падаркам омадагӣ, яъне тӯҳфа омадагӣ. ҳар як каталоге ки шумо заказ мекунед, дар ҳар як каталог падарка дора қатиш. боз беғарзаи падарка шумо ба нархи каталог агар фурӯшед, шумо да ай каталог фоида мемонад. ягон ҳамсоятонда мефурӯшед, ягон хештавортонда мефурӯшед, ягон шиносотонда мефурӯшед. мисол шумо да худи нақд мебиёрад. ҳам ай каталог шумо фоида мебинед, ҳам маош мегиред, ҳам ҳар як каталог шумо да тӯҳфа мебиёрад. тӯҳфатон хоҳед ки дар хонатон истифода баред, истифода мебаред. нахоҳед агар ба шумо пул лозим бошад, метавонед ки фурӯхта пулашро худатон багиред. манами хеле дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. иншалло ки ба шумо маъқул мешавад. баъд зонтикошам беҳад зонтикаи беҳтарин зонтик, вале ман зонтикшам видео навор мекунам. иншалло ки мепартом, мебинед чӣ хел зонтики нағзай калон. ду касам ба тагиваи зонтик меғунҷад. беҳад зонтики калони хушрӯ, нархашам дастрас, ба қувватай, дасташам ҳамаш хушрӯай, хеле мустаҳкамай. ҳам зонтике ки озир ман заказ кардагиам асосан барои марду чиқа нағзай, калонай, хеле вазнинай, мардуда хушрӯай. аки занакои мо майда мегиранд, хеле чӣ мегиранд, леки мардода беҳад чизи нағзай. барои ҳамин агар да ягонтатон дар кор бошад, метавонед ки заказ кунед. касе ки кор карданияй духтаро, дар комментария ҳатман нависед. ман ба ҳар як саволи шумо иншалло ки ҷавоб мегӯям. кор кардан хоҳед нависед, ман шуморо номери ватсапамон медиҳам. дар ватсап бо ҳамроҳӣ гап мезанем. ё ки заказ кардан ҳам ки хоҳед, касе ки бошад, дар комментария нависед. ҳатман ман заказҳои шуморо қабул мекунам. дӯстони азиз, видеоро то ки тамошо кунед, вале ман тифалшам нишон медиҳам ки чӣ хеле тифалаш.
дар ин ҷо дӯстони азиз ман хостам каталоги номери 12-ро ба шумо нишон диҳам. Тамошо кунед дӯстони азиз. дар ин ҷом скидкаҳои беҳад скидкаи нағз аст. Тифал дар каталоги номери 11 2999 рубл буд. ҳозир дар ин каталог 2449 рублам хали шидагиай. боз беғарзи скидкае ки дар каталог шидагиай 26% скидка дар ман ҳаст. касида дар кор бошад метавонед ки заказ кунед дӯстони азиз. беҳад скидкаи нағзай. ина каталогам то охирша тамошо кунед. ҳамин чизое ки дар ҳамин фирмаи Faberlic ҳастед дӯстони азиз ҳамаш дар розғори хонаи мо дар кор аст. ҳамин средство барои ванна туалет, барои плита, духовка, барои хеле чизо, ина тифал, сковородка, зонтик, бози ҳамин сезони зонтикай дӯстони азиз. вақти боронгариам сар шудай, боронои Россия медонед худон чӣ халияй. агар касида ки дар кор боша мабодо ҳатман дар комментария нависед дӯстони азиз. ана каталога тамошо кунед дӯстони азиз. ай рӯзи 15 насиб бошад, 15 охирон рӯзи 11 каталог мешавад. рӯзи 16 метавонед ки аз каталоги номери 12 уже заказ кунед. а 11 ягон чи дар кор боша фарқ надорад. то рӯзи 14 15 ягон каста дар кор боша ман метавонам ки заказ кунам то на ҳатман. ина духидам оз скидка рафтестай. бушбӯи нағзай хай ман гирифтагӣ нестам рости гапо. анами точкае ки мебинед кругли Патрисия флакон мега анамиҷада запахш ҳастай. запахи нағз дора. ая меоли заказ шидагӣ аймада насиб боша ай каталог заказ мекунам. я 3 рӯз 4 рӯз дига мондагиай скидка шидагиай ай карад насиб иншааллоҳ заказ мекунам. ба ҳаматон тамошои бофароғат тамошо кунед. лайкро фаромӯш накунед дӯстони азиз.
دوستانی عزیز همون تیفالی گفتم تونه 2499 рубль شده. خودش خیلی نرخش 2999 بود. خیلی скидка شده. انا سیلیکونی بیام نغزم برای میوه شدن. بدن شیگی همش کریشکا دارن. کسی در کار باشه همین نرخایی که شما دیدستین 26% با скидка داره. انا برای холодильник اینا ящик чуам нағзан. Сафеду дарони холодильник дагон чизота мегирим мемони барои чиста бисёр бурдан. Иниш барои ина пиёз миёз реза мекунӣ, ягон гӯшт майда мекунӣ, ягон чӣ майда мекунӣ. Ишам нағзе хай. Барои лимон, барои ҳамаи чиз аста тёркаи майдак. Иноха барои занакош ба ҷои шкафта рангча. Анамин средства ки дидестен, касе агар ки дар ҳамин каталог регистратсия шавад, ҳамин средство подарка мераваша. Туфа. Ин средствошам ҳамаш нағзе барои посудашӯӣ. Ино мила барои кухни. Ана ин порошоко ки яй зардшмада подарка омадаги. Отбеливающий, салфетка барои доғгирӣ. ҳама чизош хулоса нағзе. Баъд ана ин полотенсо доз скидка рафтеса, касе агар ки дута гира нархи нами жолтицина кати мегира бо плюс ишо 26% дига скидка ай ман мешавад. Барои ман дар инҷа кор мекунам 26% дига скидка. Касида дар кор бошад марҳамат заказ кунед духтарон. Ана ин средство барои бек, плита, газ барои ҳам хеле най. Баъд на сатил астако на полосати кабуту сери силиконовия. Хоҳед вақти кортон мекушоеша бо ҷамъ мекунӣ мемонеша янима. Беҳад нағзе. Хеш барои ҳайвон, одамои ҳайвон доштагиёй. Барои сагу пишагам хеле ана ин формо барои кӯдако. Касе кӯдаки мактаб рав дорад, касе ки 4 та либос гирад, ай ҳар кадомшона якта курта, якта бурук, якта дига як чизи дига 4 та гирӣ, ба нархи жолтицина қати мегирӣ. Бо 26% дигар скидка дорад. Аз номи ман духтаро. Нушхай мужское, нуш барои занҳо. Невадалскошам нағзан. Най зонтик, ай зонтике ки ма гирифтагим, анами гирдаш хеле бежевияйку. Болош сиё. Беҳад зонтики нағз, калон, беҳад хушрӯй. Метавонед ки заказ кунед бо дили пур. Баъд ин тифала заказ кардам духтарама. Заказ кардан нада ман заказ кардам омо клиентем ки дар кор буд, тавайда заказ кардам. Иншалло ки ай каталоги дигари мумкин бо заказ кунад, мумкин ё ки накунад, намедонам. Хай ҳозираш да гуфт якта биёр, ё мебинем ё намедонам. Агар бо дар кор бошашона хай заказ мекунанд ё ки дар кор набошашона намедонам. ҳозир ҳами зонтико чандта уже бо заказ шид насиб боша ай каталоги дигари бо зонтик заказ мекунам. Ай каталоги номери 12. ҳозир заказҳои ма ҳамаш ай каталоги номери 11 буд. Акка бо каталоги номери 12 сар мешавад, ай рӯзи 15-да 11 тамом мешавад, 12 сар мешавад. Ина духтаро аз ман мекушам тифала. Ҳамроҳ мебинем чӣ хеле манам нанаи мекушам шака. Беҳад тифали нағз хеле метавад. Бо одам истифода бара хай бо худш мега чӣ хеле кор мекарда. А так хеле нағз метавад. Махдум дар ҳами фирмаи Фаберлик якта сковородка гирифтам. Худоро шукр хай созай. Ина чанд қашад уже ҳар чиз тайёр мекунам. Ҳозирашта нағзаю. Хай бо оянда намедонам. Вали чанд чизо худумда дар кора ёфт. Ай дастиями ҳозир вақти мактаб боиси пул бисёр ки дар кор аст, ай шароити ки нест, худумда ҳозирашта заказ накардистам. Клиентода фақат заказ дорам. Насиб бошад иншааллоҳ худумдам ҳар як каталог як чиз гирифтонам дар кора. Барои хона да ҳама вақт дар кор мешавад.
دوستان تفل نقص بدای خیلی بعد چیزش удобнее نه بالاش تا кнопка дора мечқе тифали манам хеле хона будагӣ ман мечқе кришкашои мешава поёнаш дар бода кнопкаи дигар дора барои гирён кардан чой ҷӯшондан беҳад нағз удобни дастошам удобни дасташ коричневый қати кришкашо худаш металлический меган чӣ меганам хали сери хулосада нержавик анамихе духтаро дар инҷо ман видеоро ба охир мерасонам хай раҳмат ба ҳаматон барои дастгиритон худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад хай то видеои оянда дӯстони азиз